дуруд мефиристам ба бинандаи азизи радио озодӣ ва ба ҳамаи онҳое ки ин лаҳзаҳо ба озодӣ видео канали махсуси радио озодӣ дар ютуб пайвастанд ва феълан моро тамошо доранд. Шалои Гулхоҷа ҳастам, чун ҳамеша дар ҳамин вақту ҳамин дақиқаҳо дар рӯбарӯи шумо то бароятон Сархатти хабарҳои муҳими Тоҷикистону ҷаҳонро бигӯям. Ҳоло дар Прага соат 10:01 аст ва барномаи хабарии мо баъд аз камтар аз 3 соати дигар тариқи пахши мустақим пешниҳоди шумо хоҳад шуд, албатта бо хулосаҳои хабару гузоришҳои муҳимтарини Тоҷикистону ҷаҳон. Телефон мефурӯшӣ аввал иҷозат бигир. Мин баъд фурӯши телефонҳои мобил бидуни ризояти хадамоти алоқа манъ аст. Бояд фурӯшандаҳо аз ин ниҳод сертификати мутобиқат дарёфт кунанд ва қатъи поштаҳои байналмилалӣ ба хотири манфиати миллӣ. Хадамоти алоқа бо гузашти 1 сол аз боздоштани фаъолияти поштаҳои байналмилалӣ баъзе паҳлӯҳои онро дар нишасти матбуотии имрӯз шаҳр дод. Тафсилотро дар бораи ҳарду ин мавзӯъ каме дертар барои шумо ироа хоҳем кард. Тану ҳаминро ёдовар мешавам ки бастани DHL дар Тоҷикистон садҳо нафареро ки мехоҳанд ба таври фаврӣ номаву аснод ва ё муросилоти худро ба хориҷ ва ё баръакс бифиристанд саргардон намуд ва чанд рӯзи пеш ҳатто сафорати Амрико ин корро дахолат ба кори бозори муросилот маънидод карда буд. Худкушии як хонавода дар Кони Бодом. Оилае ки 1 моҳ баъд қарор буд маросими тӯи ягона духтарашро баргузор кунад, 2 рӯзи пеш ба мотамхона табдил ёфт. Модари хонавода худро ба дарё андохт, падар худро ба дор овехт. Ягона шоҳиди ҳодиса ки метавонад сабаби ин фоҷиаро ба мақомот шаҳр бидиҳад, духтари 19-солаи ин хонавода аст ки ҳоло дар ҳолати бади равонӣ қарор дорад. Тибқи баъзе фарзияҳо иллати худкушӣ ба покдомании ин духтар марбут будааст. Тафсилоти ин мавзӯъро мо то шурӯи барномаи хабарии радио озодӣ барои шумо ироа хоҳем кард. Дар Покистон алвонҷак ва ё карусели барқии ройгон як кӯдакро кушт ва чандин тани дигарро маҷрӯҳ намуд. Иллати ин садама дар чист ва мардуме ки дар лаҳзаи чапа шудани алвонҷак дар боғи тафриҳӣ буданд чӣ мегӯянд? Ҳамчунин дар барномаи хабари наворо аз ҷои ҳодиса мо барои шумо пешниҳод хоҳем кард. Ҳатман нахустин мулоқоти як ба яки Доналд Трамп ва Владимир Путинро дар Хелсинки пайгирӣ хоҳем кард. Чанд ба гуфтаи президенти Амрико ӯ аз ин гуфтугӯ интизороти зиёд надорад, вале ба ҳар сурат нигоҳи ҷомеаи ҷаҳонӣ ба ин мулоқот духта шудааст ки раҳбарони ду абарқудрат атрофи кадом мавзӯъ суҳбат мекунанд ва муносиботи онҳо воқеан чӣ гуна аст. латуку барои камҳосилии заминҳо. Кишоварзон шикоят мекунанд ки бинобар хушксолии заминҳои гандумашон ҳосил надод ва бинобар ин пайваста мавриди латукуб ва таҳқири милисаву мақомоти маҳаллӣ қарор мегиранд. Баъзе аз онҳоро ҳатто барои як шабонарӯз ҳабс карданд. Чунин бедодгарӣ дар кадом минтақа аст ва чаро нафаре ба доди деҳқонон намерасад? Баъди тамошои барномаи хабарӣ огоҳ хоҳед шуд. Албатта мо чанд хабару гузориши муҳими дигар ҳам дорем ки ҳамкорони мо ҳоло онҳоро пайгирӣ доранд ва то оғози барномаи хабарӣ дар пахши мустақим мо тафсилоти онҳоро барои шумо пешниҳод хоҳем кард. Фаромӯш накунед ки моро метавонед дар Озодӣ видео канали мустақими мо тамошо кунед ва ҳамчунин дар озодӣ.org ки вебсайти расмии радиои Озодӣ аст ва радиои Озодӣ ҳамчунин дар шабакаҳои иҷтимоӣ саҳифаҳои махсуси худро дорад ки ҳамкорони мо пайваста дар онҷо хабару гузоришҳои тозаро мегузоранд ва фикр мекунам ки чун ҳамеша моро танҳо нахоҳед гузошт ва 15 дақиқаи худро барои тамошо ва шунидани хабарҳои муҳимтарин дар барномаи хабарии радиои Озодӣ сарф мекунед.